хайрулло мирсаидов хабарнигор ва раҳбари КВН Тоҷикистон дар рӯзи аввали мурофиаи додгоҳӣ гуфт гунаҳкор нест. мақомот мегӯяд ӯ дидаю дониста хабари бардуруғ расонда, пули буҷаро аз худ кардааст ва санадҳои қалбакӣ тартиб додааст. мурофиаи парвандаи Мирсаидов 8 июн соати 2 баъд аз зуҳр оғоз гардид. додгоҳ ба хабарнигорон иҷозат надод сабту навор бигиранд. дар мурофиа дӯстону пайвандони Мирсаидов ва намояндагони сафоратҳои чанд кишвар ҳузур доштанд. мақомот мегӯянд хайрулло мирсаидов ҳудуди 125 000 маблағеро ки барои дастаи КВН як тими маҳаллии танз ҷудо шуда буд, аз худ кардааст. наздикони хайрулло мирсаидов ба он боваранд ки ӯ бегуноҳ аст ва аз толори суд озод мешавад. Мирсаидов хайрулло барои бегуноҳ 6 моҳиси ба як ҳамин сезова гирон шитян аз корош мондагӣ, обрӯша резондагӣ, ҳамин павлият мекунад оянда кораш ба. Модараш мана касал шудан, чӣ қадар касал шудан. Падараш переживать када чӣ қадар касал шудан. Мана рӯзи аввал хайрулло мирсаидов ва ҷабрдида Олим Зоҳидзодаро пурсиданд. мурофиа 11 июн идома меёбад.